салом алайкум ба кулли нафароне ки айни ҳол дар канали барномасоз тв қарор доранд. хушомадед. мисли ҳар вақта бо шумо ҳақназару далер ҳастам. хоб бинандагони азиз, дар видеои имрӯза мақсад гузоштам ки баҳри шумо дар программаи Photoshop 2015 чӣ тавр расмҳоро бурида, яъне ки ягон расми лозимае ки дар мо ҳаст, мехоҳем онро ба ягон манзара бошад, ба ягон расми дигар илова карданро нишон диҳам ва баъдан ба программаи Photoshop ки дохил шудем, расми лозимаро интихоб мекунем. ҳамин тавр, масалан, ҳамин расмро бояд мо бурида ба ягон расми дигар илова намоем. аз менюҳои лозимаи Photoshop истифода мебарем. ҳамин тавр ин тавр мегирем, инҳоро интихоб мекунем. хел бояд инро бурем. ҷойҳои нолозимро бояд мо тоза кунем, чунки ин бояд дар формати png сахранид шавад. мо ин корро анҷом дода истодаем. ҳамин хел сахранид как бояд дар рабочий стол сахранид намоем. автоматик дар формати png худаш қарор дорад. масалан, ягон номро менависем. далер. дӯстон, барномаи Photoshop-ро омӯзед бениҳоят хуб аст ва осон аст. албатта ки ба нафаре осон аст ки фаҳмад. метавонед монтаж намоед, якчанд кори худро анҷом диҳед ва расми дигарро мо илова мекунем. бояд мо расме ки буридем ба инҷо дохил намоем. аз инҷо расми буридамонро интихоб мекунем. боз ҳамин тавр ҳамин хел аслан ин обложкаро дӯстон барои чӣ тавр карда истодам. видеои баъдинаи ман бо хости худованд баҳри шумо чӣ тавр аз Москав яки аз Русия бошад, аз куҷо, аз кадом минтақаи Русия набошад, ба Тоҷикистон ба комиссияи паст пул равон карданро ба шумо нишон медиҳам. дӯстони азиз, айни ҳол нафароне ки моро дида истоданд, хоҳиш мекунам лайкҳои худро гузоред, то ин ки адади бинандагон дар канали мо зиёдтар шавад. аз картаи Сбербанк ба амонатбонки Тоҷикистон бояд мо чӣ тавр пул равон кунем. дар видеои баъдина метавонед шумо аз видео истифода баред.
آخر انتخاب میکنین. سخرانید. و همه این هایی که ما رسم هایی که ایلوه کردیم اینها رو باز در فایل داخل شده سخرانی میکنیم. همین قدر دوستان گرامی. خب تا ویدیوهای بعدی نه باقی در امان خدا باشید. زنده و سربلند باشید.